салом алейкум дӯстони азиз. дар мошинбозори шаҳри хуҷанд қарор дорем. аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. мошин навбати мо Kia, солаш 2013. мани ҳолати балон, чор электре, сентр замок, коробка автомат, CD плеер, пробег 126 000 километр. сиденьё кожа. мани салони қафои мошин, салони қафошам кожа. сахне моторду сӯзишвори бензин. расход чанд гуфтед? расход 8 сахта мегардад. 10 газ гирӣ 90 мегардад. нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 916 0567. мошин навбати мо Chevrolet Cruze, солаш 2009. ҳолати балон, ду электро, коробка автомат Titanic, CD плеер, пробегаш 82 000 километр. сиденьёи мошин, ин салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 1.6 1.1, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. расходаш чанд шуд? 35 сомон пул ки yaxshi choqqa yaxshilashni beradi. Saxtaki dataki emasadi. Dataki yaxshi 8 megada. расход 10 газ киди 105 110 мегардад. бензин 7.8 литр сахта мегардад. нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 777 69 79 92 780 18 18. мошин навбати мо Honda, солаш 2008. мани ҳолати балон, коробка автомат, CD плеер, ҳамаи наворотош ҳаст. пробег 205 000 километр. мошин дар ҳолати хуб. мини 4 электро, сентр замок ҳамаш ҳаст. мини салони қафои мошин дар ҳолати хуб. Honda Accord аст. Honda Accord. мотор 2.4, сӯзишвори бензин. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 959 58 88 92 766 58 88. Opel Meriva
солаш 2006. мани ҳолати балон ду электро коробка механик CD плеер пробег 256 000 километр این حالتی سالن منی حالتی سالن کفای ماشین мотор якушаш сӯзишвори дизел расходаш чанде Şilettir. расход 6 литр ба сахта мегардад ин мотораш ҳам дар ҳолати хуб нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 212 1751 92 771 71 68 Mercedes Benz 200 ҳолати балон коробка механик CD плеер пробег 473 000 километр ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони мошин тафош мотор 200 дизел расходай 6 литр ба сахта мегардад нархи мошин 22000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 98 889 66 26 мошин навбити мо ваз 2107 солаш 2011 ин ҳолати балон коробкаш механик CD плеерашай пробегаш 8000 километр این салони кафош дар ҳолати хуб Atlantic İmam neden çantası ya? motorun oluşaş сӯзишвори бензин расходаш 780 сахта мегардад нархаш чанд нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 740 76 78 мошин навбати мо ваз 2107 солаш 2011 ҳолати балон коробка механик ҳолати сиденияш пробега 68 000 километр мани ҳолати салони кафои мошин мотор 06
سوئدشوری بنزین расходаш 6 تا 7 мегардад. Ҳолати мата. Чанд пул гусосид? нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 91 787 77 79 92 962 41 07.